Пандиёро диёри оро дил аз ту кандам вале надонам, вале надонам. Кулолӣ яке аз қадимтарин машғулиятҳое мебошад, ки одамон аз худ карда буданд. Маҳсулоти кулолӣ аслан дар гузашта дар шаҳрҳои нисбатан бузург пешниҳод мегардид ва аз ҷониби аҳли бозор харидорӣ ва ба дигар кишварҳо интиқол дода мешуд. Кулолгарон шахсоне буданд, ки дар ҳар минтақа обрӯву эътибор доштанд, зеро ҳар деҳаро бо ҳунармандонаш медонистанду қадр мекарданд. Ҳарчанд зарфҳои кулолӣ дар шаҳр муаррифӣ мешуданд, вале кулолгарон мардуми деҳ буданд ва аксари онҳоро занҳо ташкил медоданд. Бештари онҳо шароити хуби корӣ надоштанд. Онҳо аз гилҳои маҳаллӣ зарфҳо сохта дар соя хушк мекарданду дар оташ мепухтанд. Маҳсулоти кулолӣ косаву кӯза ва дигар асбобҳои рӯзгор буданд, ки дар хоҷагии халқ фаровон истифода мешуданд. Ин ҳунар то нимаи дуюми асри бист маъмулу маъруф буд, вале чун асбобҳои чиниву оҳанӣ аз дигар кишварҳо ворид гардиданд, ин коргузорӣ то ҷое аз назарҳо дур монд. Вале то ҳол дар минтақаҳои гуногуни кишвар ягон ягон кулолгарон фаъолият мекунанд. Интихоби касб барои ҳар як инсон аз хоҳиш ва тавоноии ҳар як шахс вобастагӣ дорад. Ин аст, ки ҳунармандон барои хеш ҳар гуна маконҳоро интихоб мекунанд ва ҳар гуна заҳматҳоро барои хеш раво мебинанд. Коркарди кулолӣ яке аз заҳматҳои хеле ногуфтанӣ дорад, зеро ҳунармандро лозим меояд, то дар назди оташдоне, ки наздикии 100 градус гармӣ дорад, кор бикунад. Аз бӯи лой, бӯи дуд ва дигар бӯйҳое, ки дар ин хонаи кории ӯ мешавад, нафас бикашад ва тоқат бикунад, то тавонад миёни мардум маҳсулоти хешро ба намоиш гузошта бошад. Ва ин заҳмат ҳар гуна коргузорӣ дорад. Айни ҳол ман мехоҳам каме аз ҳамин коргузориро дар утоқи кории як ҳунарманди кулолгар иҷро кунам. Ростӣ наметавонам гуфтам, ки то чӣ андоза аз уҳдаи ин кор мебароям. Кор дар устохонаи ҳар як кулолгар аз интихоби лой, коркарди он ва ҷудо кардани он аз ҳар гуна сангчаҳое, ки дар дохили хок ҳастанд, оғоз мешавад. Ана ҳамин гуна кулолгарон кӯшиш мекунанд, то лое, ки барои асбоб интихоб мекунанд, тоза ва бе ҳар гуна сангу сахтиҳо бошад. Баҳри сабти барномаи навбатии Кӯҳандиёр ба коргоҳи ҳунармандоне омадем, ки аз гил маҳсулот месозанд. Инҷо коргоҳи кулолгарон дар корхонаи Армуғон аст. Дар ин утоқ чанд нафар кормандон бо сардории Худойдод фаъолият мекунанд. Худойдод худ кулолгар аст, зеро тӯли 22 сол аст бо ин машғулият даст мезанад. Ташаккур ба Пешвои миллат, ки ҳамон соли 2018 соли рушди савӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кард. Дар мо хеле кор ба барор буд, савдомонам нағз буд. Баъд талаботҳои маҳсулоти тайёр мекардем, талаботҳошам зиёд шуд. Назар ба солҳои пешин имсол чӣ гуна сол буд? Соли хуб буд? Соли хуб буд. Хориҷиён ба шумо муроҷиат мекарданд? Муроҷиат мекардам. Харидорӣ мекардам. Мо ҳайкалчаҳо, туфо барои ё тайёр мекардем. Ин аз тарелка, тарелка, ҳайкалча, магнит. Шумо дар ҳамин сол сохтани ягон асбоби нав оғоз кардед ё ҳамаш ҳам асбобҳои кӯҳна? Қариби ҳама ҳамаи маҳсулотҳои мо мекардаги, беғарз аз ҳами асбоби ки ҳофизон менавозанд, тавлак, дигар ман ҳами ҳайкалчаҳо ҳамаш нав тайёр кардагем. Мо мисол як тавлак тайёр намекунем, мисол 15 тавлак кардам, бо 15та майдаш мекунам, маҳсулоти майдаш, бо тарелка тайёр мекунам, тарелка тайёр мекунам, магнит тайёр мекунам, алдараш ҳама намуд. Умуман мо да чӣ хеле ки талабот чизе меша, мо ҳавер бисёртар тайёр мекунем. Аслан ҳунари коргарӣ дар замони имрӯз мушкилиҳои худро дорад. Аз пайдо намудани хок то утоқи кориву шароити фаъолият ва сифати маҳсулоту харидор мушкилоте мебошанд, ки дар назди ҳар кулолгар меистад. Ман фақат ҳамин 22 сол мешавад, ки фақат дар ҳамин соҳаи кулолгарӣ кор мекунам. Ҳамин касбат нағз мебинам, ҳамин кор мекунам. Пеш аз ин чӣ кор мекардед? Пеш аз ин хеле хондем, мисол кор кардем, баъд ҳамин соҳаи кулолгарӣ надем, дигар ҳамун дигар фақат ҳамин корро машғул шудем. Шумо аз куҷо омӯхтед ин кор? Устодам шодравон Фозилу Ҳусейн буд, ки вай ҳозир дар ҳаёт нест. Ҳамаи омӯхтам, корро ёд гирифтам. Мо фақат мана тавақ месозем, тарелка, коса, чойник, ҳама чӣ месохтем. Мо Тоҷикистон ҳама чӣ мебуровард, ҳама корхонаи рангин камон. Дорем, мо бисёр чизо сохтагем, мисол ҳамин талаботи кадом хоҳишманде боша, мисол ки чизе мада соз, мисол мо мана қати Рустам қолаб тайёр мекунем, месозем, мо сохтагем. Ман як вақто як одам дад, чӣ сохтум? Танур. Танур сохтум, танурро пухтем, вай одам танурро худи Германия бурд. Ба вай тоҷа намешканад? Не, вай мо пухтем охи, ман печкаро пухтем шад, вай гирифтам бурдам. Дар ин утоқи корӣ бонувонро низ машғули кор дидем. Лутфия Салихова яке аз бонувоне ҳаст, ки 2 сол мешавад ба кулолгарӣ машғул аст. То ба ин ҷо омадан Лутфия хонашин будааст. Чун ин ҷо меояд, дар баробари ҳунар омӯзиаш соҳиби луқмаи нон мешавад. Имрӯз ӯ бо муҳаббат зарф месозад ва дар баробари дигар ҳамкоронаш заҳмат мекашад. Савагул Сафарова бошад рассом аст. Бо завқи хоса рӯи асбобҳои сохташуда наққошӣ мекунад. Вақте ки рангу бор мекунӣ, якташ ай дигараш фарқ мекунад, ку вақте ки кадомиш хушрӯтар омад, чӣ қадр ҳамун рассом ҳавасманд мешавад. Барои ҳамин ба фикрам вақте ки кор хушрӯ омаду пешравӣ шуд, ин бисёртар лаҳзаҳои хурсандиоваре барои одам. Ин бисёртар ин пуштуш дар магнит мекунанд барои холодильникҳо, баъд хеле тӯҳфа мебаранд ба дигар шаҳрҳо. Аз рӯи нақлаш тӯли 36 сол аст ӯ ба нақшофарӣ машғул аст. Бештар дар офаридаҳояш ранги кабудро истифода мебарад. Зеро ин рангро дӯст медорад. Гоҳе расмҳоро аз саҳифаҳои албому журналҳо интихоб мекунаду гоҳи дигар аз хаёлаш меофарад. Дар ин макон Рустам Сафаров ҷавонтарин корманд аст. Ӯ коллеҷи рассомии Мирзораҳмат Олимовро хатм кардааст. Ин ҷо ӯ ҳайкалтарошӣ мекунад ва онҳоро бо рангҳои хоси дил ором медиҳад. Тӯли 10 сол зиёд мешавад, ки ба ҳамин кор машғул ҳастам ва кори худро хеле дӯст дошта, ба ҳамин кор зиндагии худмона меорем. Чанд сол шуд, аз ҷавонӣ, аз хурдиём ҳамин касб мара маъқул буд ва ба ҳамин нағз медидум расмкашира, ҳамин як завқ доштум да. Буданд шахсое, ки шумо дар айёми хурдсолӣ хоҳиш доштед, ки ба онҳо монанд бошед? Буданд, буданд. Художникҳои, рассомои, муаллимои, устодои мо буданд, ки корҳои ӯро дида мехостем, ки бар ҳамун ранги ҳамоо бар ин як рассомҳои ва ҳайкалтарошҳои бузурге шавем, ки ҳама моро бишноса ва ба хотири ҳамин кори мо, ба ҳамин меҳнати мо, мо Тоҷикистони худро номша баланд бардорем. Ӯ мегӯяд, ки агар ҳайкалтарош аз санъати мусиқиву рассомӣ огоҳ набошад, наметавонад маводи хуб офарад, зеро завқи баланди мусиқӣ метавонад ба эҷодкор кӯмак расонад, то эҷоди ӯ як маводи хубе дида мешавад. Тамоми кори, вақте ки ҳайкалтароширо ёд гирифтӣ, тамоми кори рассомию кандакорӣ, тамоми ин соҳаҳо дар дуруни ин кор машғул ҳастанд, медуроянд ва тамоми ин чизро карда, баъд ҳайкалтарош мешавӣ. Аслан барои ҳайкалтарош будан чӣ муҳим аст? Муҳим аст, ки ай дил кор кунӣ, завқ дошта бошӣ ва не ки кор кунаму ҳам хел кунаму зиндагима ё не, як дар дил бояд як завқе бошад, ки мо ҳайкалтарошҳо, рассомо ва санъаткоро, мисол, яке ай пеши худ мо эҷод мекунем ва ин маҷбурӣ намешавад. Яъне рӯзе ҳаст аст, ки мисол, як чизе месозӣ, ки худат намедонист, ки ҳамин чиза метонӣ, яке мешавад. Буданд корҳои эҷодӣ, буданд корҳои эҷодии ман буданд, мисоли гап, ки ман сохтаму бовар накардам, ки ман ҳамин чизро сохтам. Ва солҳои тӯлоние ки кор кардӣ ва кор кардан гирифтӣ, хондан як чиз аст, бо кор кардани дигар, практика мегӯям. Ҳар вақте ки кор кардӣ, бо кор кардан гирифтӣ, ҳамон қадр зудтар шидан мегирад ва худат дар худат як чизи чӣ мекунӣ, кашфиёт. Ҳар як кас, ҳар як санъаткор, эҷодкор бояд дар худаш пешравӣ кунад. Вақте ки пешравӣ накард, мемонад, кораш як хел меравад. Ҳар як кори мо як чизи худша дорад, як зеби худшо, як фаҳмиши худша, ки мо ба ҳамун воситаи ҳамун кор мефаҳмонем, ки чӣ мехостем. Дар таърихи начандон зиёди кориаш тавониста корҳои бузургу хурдро анҷом бидиҳад, то дар ҷомеа ба кор оянд. Имрӯз, чун талабот болои зарфҳои хурд бештар аст, мекӯшад ҳар замон маводи зебову хубе бисозад, ки баҳри мардум зарурӣ бошанд. Асбобам мешава, истифода мебаранду мара ба даст хеле осон аст. Ман лӯя ҳис мекунам да, лӯя ҳис мекунам. Мисол, корҳое ҳастанд, ки асбоб истифода мебарем, монандои шеру Чизоро метрошем, ба ӯ стекҳои махсус ҳаста барои ҳайкалтарош. Тамом чиза истифода мебарем. Ай санг ки трошидем, стекҳои махсус дар корай, ки оҳанаш сахтай, санг да пачақ намешавад. Ҳар як кор барои худаш як элементи, ҳар як асбоби худша дорад. Ва барои эҷодкор беасбобам бисёр вақт мекунем. Боша, даст бошад, дигараш мешавад. Шумо аслан ҳамин гуна таҷҳизотҳои хурд-хурд месозед ё ки калон ҳам сохтаед? Калонам месозем. Ина дар вақти студентимо ки бо яке аз устодонам кор мекардем, практикамон дар парки нав аст ку, парки нав, Аладдину чизои хеле скульптураҳои калону базеб сохтем, ҳамун ҷода иштирок кардагем, сохтагем. Бисёр корҳои калон кардагем ва ҳозиражда корҳои хурд, корҳои хурду баъд ки ягон кас хоҳишманд бошад ки калон шавад, ҳаҷми калонам месозем. Бештари асбобҳои сохтаи ӯ ҳамчун тӯҳфа ба меҳмонони хориҷӣ пешниҳод мегарданд. Ба ин хотир ӯ мекӯшад, то дар ҳар як зарфи сохтааш нишонаҳои фарҳанги миллӣ таҷассум ёбанд. Ин зарфҳои зебо маҳсули кормандони ин макон аст ва ин ҳунармандон метавонанд бо пешниҳоди ин асбобҳо фарҳанги мардуми тоҷикро аз як мамлакат то мамлакати дигар бубаранд ва ин кор сабаби оламгир гардидани фарҳанги кӯҳанбунёд бигардад.